нурулло пиронов барои хариди билет 1 моҳ пеш мошинашро фурохтааст, аммо то ҳол натавонистааст бо нархи дастрасу санаи мувофиқ чипта дарёфт кунад. мегӯяд дар сурати сафар ба Русия ҳам то ба шурӯъи кор ӯро мушкилиҳои зиёд интизор аст. таҳияи дурусти аснод, ёфтани ҷойи кори муносиб ва шароити беҳтари буду бош. ҳоли мерем уҷа номаълум ки чӣ гап аст. 6 моҳ 8 моҳ як хелиш мега 1 солчит бекорам. барои таъмини ҷойи кор, кафолати пардохти маошу шароити беҳтар, биржаи муҳоҷирони меҳнатӣ дар назди иттифоқи касабаи Тоҷикистон ташкил шудааст. ин ширкати тозатаъсис дар ҳамоҳангӣ бо ниҳодҳои зирабти иттиҳоди коргарони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва интиқоли дастҷамъонаи муҳоҷирони корӣ ба Русия шурӯъ кардааст. масъулони ин биржа мегӯянд, ширкатҳои корфармо тамоми масъулияти таъмини коргаронашонро ба зимма мегиранд. мо бо вилоятҳои Краснодар, Волгоград, Калуга, Москва, Ҳозидар Тамбов гуфтушунид дорем. бо 2 корхонае ки дар вилояти Москав ва вилояти Тамбов ҳаст, шартнома ба имзо расид. баъд аз он ки гирифтани иҷозатнома аз хадамоти муҳоҷират вазорати меҳнат, мо сафарбар намудани муҳоҷиронро сар мекунем. дар соли 2020 тақрибан 130 000 кас аз Тоҷикистон ба муҳоҷирати корӣ рафтанд ва ин рақам дар муқоиса ба соли аз он пеш 76% камтар будааст. ахиран эмомалӣ раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, зимни баромадаш дар рӯзи ҷавонон гуфт, ки соли гузашта мақомот 193 000 ҷойи кори нав таъсис додааст, ки бештараш барои ҷавонон аст. ҳар сол дар кишвар зиёда аз 180 000 нафар ба бозори меҳнат ворид мешавад, ки аксари онҳоро ҷавонон ташкил медиҳанд. то таъсиси биржа дар Тоҷикистон 12 ширкате буд, ки муҳоҷирони кориро ба Русия сафарбар мекард, аммо шикоят аз фаъолияти ин ширкатҳо кам набуд. амриддин олимов, искандари фирӯз, радиои озодӣ, душанбе.